ассалому алайкум тамошобинони шабакаи Агротех TG. имрӯз мо бо шумо ба таърихи автомашинаҳо нигоҳе меандозем. Автомашина дар таърихи на чандон зиёд, яъне 230 сол роҳи бузургеро тай намуд. Автомашини аввалин аз тарафи узвиет Фердинанд Вербистон соли 1672 ҳамчун бозича сохта ба императори Хитой тӯҳфа карда шуда буд. дар Русия бошад автомобили аввалин аз тарафи деҳқони губернияи ветсиранси уъезди Яранск Леонтий Шеншурей ихтироъ карда шуд. ихтироъоти худро ӯ 1 ноябри соли 1752 ба олим Михаил Ломоносов пешниҳод намуд. ин чорчархаи худҳаракат бо педал то 15 км дар соат ҳаракат менамуд. инчунин ба ин автомобил счётчики ҳисоби масофаи ҳаракат насб карда шуда буд. баъдтар соли 1780 конструктори рус инженери ихтироъкор Иван Кулубин автомашина каретаи сечарха сохт, ки метавонид 16 км дар як саат ҳаракат намояд ва ӯ бо ин самокати худ дар кӯчаҳои Петербург гашт мекард. ин автомобил ҳамаи қисмҳои автомашини ояндаро дошт, яъне коробкаи скорост, чархҳои резинӣ, подшипникҳо ва амортизаторҳо. мутаассифона он вақтҳо ҳукумати он вақта ба ин ихтироот ва дигар ихтироъотҳо умуман аҳамият надод ва автомобил ҳамон тавр монд. ин автомобилҳо бо қувваи бурқ ҳаракат мекарданд. дар олмон бошад баръакси ҳол. барои пешрафти ин соҳа аҳамияти хоса дода мешуд. ин буд ки инженери немис Карл Бенцинт ихтироъоти бисёре дар соҳаи автомобилсозӣ дохил намуд ва ӯ ихтироъгари автомобили ҳозира ба ҳисоб меравад. автомобили чортактаи бензинӣ бо мотори дарунсӯз ки ҳоло дар ҷаҳон паҳн шудааст ихтирои Николас Оттои немис ба ҳисоб меравад. ба ҳамин монанд мотори чортактаи дизелӣ аз тарафи ихтироъгари немис Рудольф Дизел ихтироъ шуд ва ин мотор ба номи ӯ Дизел ном гузошта шуд. автомобил бо батареяҳои электрикӣ аз тарафи ихтироъгари мотори электрикӣ Венгер Андшедлик соли 1858 дар базаи батареяҳои кислотавӣ Гастон Нупланте сохта шуд. якумин сохтани автомобил бо шумораи бисёр дар олмон сар карда шуда дар дигар мамлакатҳо давом дода шуд. ҳамин тавр инсоният барои осон ва бо кайфият зиндагӣ кардан мубориза мебурд. оливон ва ихтироъкорони тамоми олам аз ҷумла Олмон, Франсия, Амрико, Англия ва дигар мамлакатҳо то ба автомобили имрӯза расидан меҳнатҳои зиёд харҷ доданд. истеҳсоли мошин бо сурати зиёд пеш мерафт. ин буд ки фақат дар соли 1929 дар амрико 5.4 миллион автомобил истеҳсол карда шуд. ҳамон вақт аҳолии амрико 125 миллион нафарро ташкил медод. тамғаи автомашинаи Volkswagen Beetle Жук 1983 то 2003 аз ҳама автомашинае ки муҳлати зиёд бо шумораи зиёд истеҳсол шудааст ба шумор меравад. ҳоло бошад ман ба шумо дар бораи таърихи яке аз автомобиле ки солҳои 1893 аз тарафи ихтироъкори амрикоӣ истеҳсол шуда то ҳол дар дунё яке аз автомобилҳои беҳтарин ба ҳисоб меравад нақл менамоям. ин автомобил солҳои 1922, 1931 баъди он ки модели Т давраи нуқрагинии худро гузаронид ба истеҳсоли нав модели А гузашт. соли 1927 зиёда аз 4 миллион автомобил истеҳсол кард, ки автомашинаи серхаридортарин ба ҳисоб рафт. ин ихтироъкор муза Генри Форд ва зани худбовару вафодори ӯ буда автомобили онҳо бо номи Форд дар ҷаҳон паҳн шуд. дар таърих номи ин ду нафарро сабт намуд. дар охири солҳои 90-уми асри гузашта дар ширкати электрикӣ шаҳри Детройти штати Мичиган механики ҷавон бо музди меҳнати $11 дар ҳафта кор мекард. ӯ дар рӯзи кор 10 соат меҳнати пурмашаққат мекард. баъд аз кор ба хона омада то нимшабӣ дар амбори худ кор карда машғули ихтирои мотори нави пешрафта буд. падари ӯ ки фермер буд бовар дошт ки ҷавон вақташро беҳуда мегузаронад. ҳамсояҳо бошанд ӯро девона ҳисоб мекарданд. ҳама ба ҳоли ӯ механдиданд ва касе бовар надошт ки аз ин чизе ҳосил мешавад. фақат як кас ба ӯ бовар дошт ки занаш миссис Форд буд. ӯ ба шавҳари худ шабҳо то охири кор ёрӣ медод. зимистон ки рӯзҳои кӯтаҳ буданд ва тез торик мешуд,
او چراغ کراسینی را داشته با شوهر خود روشنی میداد. دستانش از خنوکی سرخ میشد. از خنوکی دندان به دندان میزد، ولی او باور داشت که موتور شوهر او کار میکند. این بود گنری با مهربانی او را خودباور و وفادار نام گذاشت. بعد 3 سال مهنت پرمشقت آنها در انبار خشتی خنک به مقصد خود رسیدند. این حادثه سال 1893 رخ داد که آن وقت گنری فورد 30 ساله میشد. یکی از روزها همسایه ها از انبار او صداهای عجایب را شنیدند. همه آنها به تلویزیون خود نزدیک شده دیدند که گنری فورد و همسرش در یک عربه بی اسب نشسته در کوچه راه دارند. آنها با عربه خودگشت خود تا آخر کوچه رفته باز به نزد انبار خود بازگشتند. موتور کار میکرد. خود همین بیگاه اندستری اتومبیلی تولید شد. با امر تقدیر یکی از پیشقدمترین در امریکا و جهان گشت. چنانه در امریکا میگفتند اگر گنری فورد پدر اتومبیل سازان گفت، پس همسرش میسیس فورد را مادر این اندستری باید گفت. بعد 50 سال از گنری فورد که باوری به عقیده‌های خود داشت پرسیدند کی در دیگر حیات کی شدن میخواستی؟ گفت به من فرق ندارد، اساسش همسرم با من باشد. تا آخری حیات او همسرش را خودباور و وفادار نام میبرد. درباره آمدن اتومبیل به تاجیکستان ما در ویدیوهای آیندهمان که با مناسبت اسودکنی زمینهای وادی وحش بخشیده شده است گفته میگذاریم. خواهشمندیم این ویدیو را حتما تماشا کنید، عجایب است. در آخر به کانال ما ابونه پادپیسات شدن را فراموش نکنید. باقی تشکر زیاد.